Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Имрӯз рӯзи шанбе аст ва навори имрӯзаро аз мошинбозори Душанбе омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Имрӯз 2 октябр аст ва худатон аз нархи навои мошинҳо бохабар мешавен. Нафарои ки меҳмон ҳастанд дар канали мо ҳатман обуна шавен ва лайкора бигзорен ва навора то охира тамошо мекунем. Ва рости гап рӯзи шанбе дар мошинҳо камтар буд ва рӯзои якшанбе мошин бисёр медирояд. Мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастед мо ҳам сиёмка карда барои шуморо пешкаш мегардонем. Саломат бошен, ҳама каса навора то охира тамошо мекунем. Mercedes E-Class бародаро хобинаяка ҳолати беҳтаринаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 2009 будака 2009 вагони объёми 7 хати бензини холияй фақат мегири ҳайш мекунем. ҳар бо касои ки махмул мешава ясола ҳуҷҷат танировка ҳамаш қоидавияй 4 та балонаш нав. Оз мо аваҷоша камера мекунем бо худтон дар камера хубтар мебиненаш. оз як салон ша бигирам. الکتراپاکت با نگاش به زندگی یه رنگ تازه دادش من نفس میکشم تو الان به یادش هموز شب شکا درون شما شکا بزنیم даро электропакет мультирул автомат 2000 чхолкагиай панорама ҳамаш қоидавияй панорама ҳаст консолеш ҳам кор мекунад чхоло ҳама наван ҳамаи наворотош кор мекунад. бо касоида ки махмул мешаванд номрӯи акарам мемонам занг бизане қаттон муомилаи хубам мекунад. оз як айқафоам мегирамаш. AMG ҳолаташ беҳтарин аст. ака нархша чанд гуфтӣ? 160,000 бо муомилаам дора. номрӯи акара мемонам занг бизане қаттон муомилаи хубам мекунад. номрӯта мегӯй ака? 901 66 29. хуб ман номрӯи акара мемонам занг бизане. ҳолаташ беҳтарин аст. чиста вагони хундай аванти бародаро ҳолати хубаш тамошо кунем. 2010 сол дамоагиш 2011 ки мешава. ҳолаташ хубай. свет сафед. бензини холӣ ака? бензини холӣ навдромаги объёмиш 1.6. оз як салонша мегирам тамошо кунем чӣ худо ҳама наван. даро электропакет мультирул автомат кондиционершам кор мекунад. оз як ай пешам мегирамаш. чанд шид баъди ака? 85,000 бо муомилаам дора. номрӯи акара мемонам. касоида ки маъқул мешавад занг занед.
Qat'on muomилаи хубам мекунад. Номро та мегӯй ака. 00440 00440 48 48. Хай бухтунам мебинед состояниша, уматаш хубай. Ҳуҷҷат надоранд ки ҳуҷҷатош пӯчидагие. Opel Astra-ҷи бародаро хубина як тайга ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунам. 2000 солай. Объем 1.6 бензини холия уман газ айдаг нестай. Хай бо касои так маъқул мешаванд. Номрои ака дохили видео ҳаст. Объемиш 1.6 як салонша мегирам. Салонша бинед. Д электропакет. Коробкаш механик. نه موی دیگه وجود دارم. چورتا بالونش نوای. چندش تیراکا 50000 با موبیلام دارم. با موبیلام دارم. نمره اکا را میمونم زنگ بزنید قطعا موبیله خوب میکنم. نمره تا میگوی اکا 919 36 44 99. خب من نمره اکا را میمونم زنگ بزنید. دولتش خوب است هستنیش سوزه 2000 من توزه های. Mercedes C-ка бародаро хубина якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 2000 сол объеми мотор 2.4 газ бензин. ҳуҷҷат тонировкаш 6 моҳи дигар. касои так маъқул мешаванд. номрои акара мемонам занг бизанем бо қаттон муомилаи хубам мекуна. ҳозир ман як салонша мегирам. автомата 330000 пробег дора. кондиционериш кор мекуна. лукам дора. вақтунам дар камера мебинем. заднии камерашам кор мекуна. чандш тирака 73000 сомон бо муомилаам дорам. номрои акара меонам занг занед. номрош 553 55 50 состояниш хуб аст. Hyundai Tucson бародаро хуб якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунам тамошо кунед. 2008 солай объеми диққати
бензини хулия ка бензини хулия 4 та балоношам навай ман газа дидаги нестай ҳай бо касои даки маъқул мешаванд номрои акара мемонам занг бизанед ҳуҷҷатош ҳаста яксола ӯзи ман як салоншам бегирам дарои электропакет мултирул автомат кондитсионершам кор мекунад салон тоза ҳай бохтонам дар камера мебинен чандш сирака 70000 бо муомилаам дорам номро тамиг рака 93 436 95 55 хуб ман номрои акара мемонам занг мизанед ӯ барои шуморо маълумоти пурра метад ҳолаташ хуб аст